ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед бори дигар ба канали мо. ин видео дар бораи нами кожинка, курта ва дигар чизо мешавад. Та охира бинед беҳад чизои хушрӯ ба навор гирифтагим. Анами намуд кожинко 170 сомонӣ то размери 48 дора. Беҳад фасонашон хушрӯ моделошон ва бо ҳастан ин намудо ё то размери 54 меша 200 сомонӣ. Видеора ма аз Корвон, тарафи тило бозор, 7 дарвоза, бинои нав ва 3 ряд ба навор гирифтагим. Ина бинед 200 сомонӣ анавай пупакдоро будан. Анаи дита ангуркаи бар сериё бошад, нархошон дигартарай. Безрукавкаҳо 180 200 сомон. Анаин ангурко 280 сомонӣ. қисми болора мебинем костюмо ҳамаш 200 сомонӣ нархи донашон. Касе ки мисол опту мегира бисёр мегира бо арзон мешава. дараҷа ҳаста янами поён будагиё ҳамашон аҳози нархошама гуфтум шумо да 200 сомонӣ. И рангои дигаршай дараҷа ҳаст бо костюмои джинс. Иноям то ҳамин размерои 48 50 мешан 140 сомонӣ. бисёр рангои хушрӯ доранд. моделошон ҳар хелай. баъзеош бо қафоошон рисунка дора. инчунин аст жемпирои дароз 200 сомонӣ. баъд бо 190 сомонашам аста инами бепупакош 190 сомон нархи донашай. касе ки опту мегира арзон мешава. бо медонед дӯстони азиз, ма жемпирои дароз ба навор гирифтагӣ ҳастам. видеои пештаракм як бор дромада бинед 170 180 сомоношам ҳастай. ина ин шубачо 320 сомон ё размери майда мондагиай. размерои то 46-48 мондагиай 320 сомон доставка дора. рақамое ки дар рӯи экранай шумо дар WhatsApp занг назанеду нависед ё ин ки голос равон кунед. албатта ки ма ҷавоб метим, мефаҳмонам то на чихе мо доставка мекунем. дараҷа ҳаста ямхе куртои ғавс. ано бежвиш тунуктара ина инаш боша материалш ангуркаи ғавсай спорт стил 180 200 сомон. тунуктараш 180 анаи ғавсе ки бисёр ғавсай у 200 сомон. ино без размерниян стандарт ваиш стилиш оверсайсай. анаи дараҷа сери ва савз низ ҳастай аз ҳаминоян вале тунукошан нархошон ам 180 боло будагиё. мебинед ози анаи кардиганоям бисёр хушрӯ. ин амуд кардигано 230 сомон. ҳозир тамошо кунед арзонтаракоша ма видео кардагиём. уношам метавонед интихоб кунед. ҳаст куртои вилвет, куртои фасон 180 сомон то размери 52 дора. размерашон хушрӯвай ба ҳазур мисол мешава. набине чихе моделои хушрӯ. қисми болодам аз анами курто 180 сомони курто бо моделои кожинкаи дигар хилаш 170 сомон. бинед аз ин моделам буфуратуна маъқул боша нависед доставка мекунем. анаи курткачои хушрӯ размерои калон 280 сомонӣ. барои мисол балишмерка агар нависед анами намудо балишмеркаяй то размери тақрибан 56 мешава. ин видеоям аз анамун 7 дарвозаи Корвон, тарафи оптови тарафи тилобозор 3 рядай. ана ин намудош боша 180 сомони кардиганора. ино то ҳамин размери 48 мешава. 48-50 миқара мешава барои майдаян. баъд ҳаст иҷада туникаҳо ва куртои дароз. нархи туника ва куртои дароз 180 200 сомонай. ина бинед материалошон беҳад хушрӯви туркиян. дарози то заминам доранд. баъд туникаи то зонуам ҳастай. ина чӣ тавре мебинед ҳамаш туникаҳои турецки анами намуд. анаи курташай дарозаш 200 сомон. без размерниян ино ҳаст. инчунин анам дувойка кардиян жемпирои болош кати куртош. жемпири болош агар гиред 180 сомон. анаи курташ боша 200 сомон. хулас беҳтарин либосо барои шумо. бо мо бошед.
ва видеоҳои ояндаро интизор шавед. албатта ки боз ҳам ягон новинкаро ба навор гирифта пешниҳод мекунам.